ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шахсоне дар шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки барои реклама кардан бошад, маърамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор астад Daewoo Tico ки бо нархи арзон срочна, Opel Astra F дар кузови Caravan срочна арзон, ҳастай мошинои фурӯши Astra Tourer Moskva, Toyota Camry 2, Astra J, Opel Caravan, хоб Daewoo Nexi 2 ҳам астад ва адатага мошино аст ки мошинои советская Lada Priora ва Corolla ва дигар мошинои сечкаҳои объёмӣ ва простоё. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯз 135 сомонӣ навор раста мекунем. маърамат рафтем. дӯстони азиз, ба шумо як возможнаи хуб аст ки шахсоне ки дар Россия қарор доранд, картаи Тинькофф банк аст ки бесплатна то ҷои зисти шуморо бурда мерасонанд. таъриф, перевод без комиссия дуруни картаҳои Россияро худаш дорад то 300 000 рубла дар як рӯз без комиссия ва ба температура душанбе то 20 000 рубла без комиссия дар як моҳ. хоб картаи Тинькофф банк яъне ки возможнаи хуб барои ғарибон ва барои шахсоне ки дар Россия қарор доранд. мақсад ки возможнаи хуб яъне ки карташа ҳамин хел карта аст ки беҳтари возможн барои ғарибон аст. хоб шахсон дар камхари карта ки лозим бошад дар рақамош аст, дар ҳамин рақамош шумо занг занед, дар рақамошро нависен, картаро мақсад ки заказ кунед, ба шумо дар муддати наздик бурда мерасонам. картаи Тинькофф бесплатна ва барои ғарибон бениҳоят вариантои хуб аст. метавонед маълумотои пурраша аз худашон гиреб бениҳоят возможност без комиссия. маърамат рақамода занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон ки бениҳоят срочна аст ки беморӣ доранд ки як апашкае ки барои фарзанди худашон. шахсоне ки ҳамин мошина мехаранд бениҳоят савоб мешавад, ҳам ҳамин апада я дастгирӣ мешавад ки мошин бениҳоят срочна. Daewoo Tico соли барои 1994 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин, объём мотори 0.8 литр, коробка механика, техпаспорт ҳуҷҷат дорад. мошин хеле кам мақсад ки косметический код дорад. агар ки нахоҳед ҳамин хел ҳай карда мегардад. мошин нархаш 12 000 сомон аст, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. ай 12 000 мега бо муомила мекунем. фарзандшо бениҳоят касал аст ки бояд срочна мақсад ки сумшо лозим аст ҳамин мошина фурӯш намудиянд, яъне ки мошин ай апашка аст. рақамоша рақамои мегафон аст, 24 соат кор мекунад. дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. агар ки шахсоне ки агар хоҳанд ки ёрдам кардан бо бениҳоят хуб мешавад, дар ҳамин рақамошон занг занед, ҳамаша маълумотша аз худашон гирем. ин напара мошинша дидем бо ин дуруни хонаҳошам ки мақсад ки возможнаи зиндагишон чӣ хел паст аст. метавонед кадоме ки шахсоне ки хоҳанд ёрдам кардан мошинша мехаранд, хоҳанд ягон мусум ёрдам кардан, рақамошон мегафон аст. апашка мода муроҷиат кард, мо хайр негуфта натонистем. мо ҳамин чира ба шумо монде дӯстони азиз, мошиншонам фурӯшӣ аст ва агар ки шахсоне ки ёрдам кардан мехоҳанд бениҳоят хуб мешавад. агар хоҳем ки маълумотои пурра фаҳмида рақамошон дар мегафона занг занед, ҳамаша аз худшон пурсед. мошинша бо арзон мегӯяд, мақсад арзон кардан метиҳем барои хотири фарзандшона бениҳоят мегӯяд бемории вазбина. хоб маърамат дӯстони азиз, худтон интихобтон накунед. хоҳед агар мошинчаро харидорӣ кунед, занг занед ва шахсоне ки мехоҳанд ёрдам кунанд ҳамин рақамода занг занед, ҳамаша аз худшон гиранд. маърамат. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки срочнаи Ford Mondeo 2 аст ки бардор мошиное ки дар Москва. соли барои 1997 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 1.6 15 клапана мега соҳибош, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техника. дӯстони азиз, Ford Mondeo ҳамин хеле маълумот доста. хоб шахсоне ки нафаҳмида бошад, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. мошинча мегӯяд ходовой 100% аст. хоб мошин салоншам тоза кай, хай кондитсионер, электропакет, мошиное ки мақсад ки камтар комфортшон созтара кай. хоб мошин қарор дорад дар Москва, дар Кубина гуфтага аст. нархаш мега 100 000 рубла бо муомилаи хуб мекунанд. хоб ин ҳамин рақамои Россия ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ҳам имо ҳам дорад. дӯстони азиз, алиш мега мекунед документош не ки буд шудага. дӯстони азиз, ай учёт мега мебурорем шайне ки бироварда метиҳам. маърам дӯстони азиз, нархаш 100 000 рубл бо муомила дорад. метавонед занг занед, маълумоти пурраша аз худашон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi 2 аст. баъдро ки соли барои 2012 сол аст. Daewoo Nexi 2 2012 сол.
сӯишфуреш бензини холӣ объем мотори 1.5 литри экономный простой коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд тоза, мошин мегӯяд растамошка кардагӣ мегӯяд, документош 100%, баллонош мегӯяд пачка, ҳама намуд комфорта дорад. мошин тоқа сум дар ҳама ҷош мегӯяд гарантия мошин тоза хай мошини нав дӯстон азиз, салоншам тоза, опшин бе ягон камбудӣ. нархи мошина мегӯяд 42000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мекунад ва мошини қарор дорад дар шаҳраки Хуҷанд ноҳияи Деваштишда. 42000 муомилаи хуб 2012 соли арзанда дӯстон азиз, бо ҳамира муомила мекардем. Расамош кардагӣ тайёра, ҳуҷҷат дорад. хоб рақамош рақамои Россия 24 соат кор мекунад ва дар рақамошон ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст доранд ва рақамои Тоҷикистоншон ҳам кор мекунад. дута рақам рақамои Россияда WhatsApp имо дорад. шахсони дар кардаи мухаллиф мошинчаки лозим бошад маромат шумо занг занем ва маълумоти пурраша аз худашон гирем. ва дӯстон азиз ногуфта намонад ки шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромат сурат маълумотша дар WhatsApp имои моро кунем, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунем ва навора то охираш падилсаш кунем ва навора то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. Компания яка бегзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс дорам. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳад рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат кардӣ нарх мекунанд ва комфортна бурда меоранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, вайфай, пайфай, ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бегзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахш ТЖ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, баъд яъне ки чанд намуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маромат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Toyota Camry DSK. соли барои 2011 сол сӯишфуреш бензини холӣ, объем мотораш 2.5 литр, коробка автомат, сайстари мошин бадрон чотка. мошин старстоп, кондитсионер, электропакет, тонировка ҳуҷҷат дорад. нархи мошин 145,000 сомонӣ ки бо муомила дорад. одамоне ки намехаранд, бисёр арзон мекунанд, мақсад алиш мекунанд, илтимос мекунанд, нороҳат накунанд, фақат харидорои суми наличӣ ва савдош мегӯяд танҳо дар назди капоти мошин. мошини тоза, комфорт, автомат коробкаш ва яъне ки мошине ки берасход. хоб рақамошон мегафон аст, кадомида ки лозим аст хали мошинчаи Camry DSK, рақамошон мегафон, метавонед занг занед, маълумотша гирен. лайка фаромӯш накунед, гузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Opel Astra J дар кузофи хетчбек сувотои асфалтни свет. соли барои 1999 сӯишфуреш газ бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд маҷош 100% кондитсионерш дорад, кор мекунад дӯстон азиз, мотор беҳтарин, коробка соз, 4 баллон мегӯяд 90%, ҳуҷҷатош мегӯяд солона, алиш намешавад тоқа суми холӣ. хоб алиш танҳо ба як мошин мешавад, яъне ки Hyundai Avantara агар бошад мегӯяд Avantara болоиш сум метавонад алиш мегӯяд тоқа мошини Hyundai Avantara кати. дигар нам мошин не. агар кадоми сум кати мегӯяд нархаш мегӯяд 45,000 сомонӣ дӯстон азиз, бухай аки чанд ха арзон мекардагиша нагӯяд 45 та. хоб мошин дар Душанбе, рақамошон мегафон аст, шахсоне ки лозимае занг занед. ва дӯстон азиз, шумо дам агар чӣ чизе ки хонаи мошинаи реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотро роя кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочна Mercedes-Benz C-классичка. соли барои 1998 сӯишфуреш газ бензин, объем мотори 1.8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин объемни, кондитсионер дорад, люк дорад, 4 баллонои нав, чашкош мегӯяд варидна дорад. нархи мошин 45,000 сомонӣ. аки хай чира аз худ дорад, намедонам нархи мошине ки бардон арзон аст, 45,000 сомонӣ. хоб 98 сол мошин дар территорияи Душанбе да. аки бо расходча хитоб мепурсед, мошинча хай ду тага электропакет ам дошад, дигар маълумотча нагуфтиам. фақат мега илтимос харидор дӯстон азиз, ҳамин ха маълумотоша мо ай соҳибош ами навистагош ёфтем. кадомитон агар лозим бошад, рақамошо мегафон, метавонед занг занед. ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозимае, мақсад ки мехаред, дар комментария пурра карда нависем. мо агар ёфтем аз фурӯшандо ҷудо карда баратон пешкаш мекунем.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Matiz. соли 16-1998 24 газ бензин, объём мотори 08 литри экономни простои, коробка механика, мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Свети сафед, салон тоза, электропакет, ҳуҷҷатош яксола. нархи мошин мега 17 000 аст. бо муомила мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди, шаҳраки Спитаменда. яъне ки опшин Хуҷанд, шаҳраки Спитамен нархаш 17 000 сомон аст. бо муомила дорад. рақамошон TCL Indigo аст. кадоми ки бахсад аз ҳамин тарафҳо лозим бошад, метавонед занг занед, маълумоташа аз худашон гиред. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, намедонам ба ки муроҷиат кунем. мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка Ака Ёқуб ки қатъи мо чанд сола кор мекунад. Ака Ёқуб борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, метро, Дача ва дигар ҷо омада қабул мекунад. агар бори шумо чанд қай бисёртара бошад, бо ҳам қад скидка карда бори шуморо арзон яъне қабул мекунад ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвод, Турсунзода, хоб территорияи шаҳри Бохтар, хоб Хатлон, ҳама ҷош, Вахш, Қумсангир, Панҷ, Данғара, Кӯлов, Восе, Фархор ва территорияи азиз Ғозималӣ дигар ҷо оварда мерасонанд. хоб сета рақамаки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сесида имо, WhatsApp дора, метавонед ки ботро дар ҳамин акароӣ кунед. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед, агар фаҳмида дар ҳамин рақаму занг занед, ҳамаша ба шумо шарти бурдан ва чӣ хел чанд қадар расонданаш ҳамаша ба шумо фаҳмода медиҳанд. беҳтарин компания ки ба ҳама территорияи Хатлон бурда мерасонад. 1.5 компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош мебарад. хеле кам аз дигар неста, метавонед муроҷиат кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Срочна ВАЗ Приора. соли 26-2008 сол 34 газ бензин, объём мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин зури бада мегад. 6 моҳ танировка, 6 моҳ ҳуҷҷат, 4 баллон нав. мошин мега тоқа сум алиш балиш ягон чӣ намешад. тоқа суми холӣ. нархи мошин 26 та. ягон сум дар назди капоти мошин арзон мекунам ва мошин дар пойтахт қарор дорад. илтимос мега соҳибош нороҳат накунем, беҳуда фақат харидор. дӯстони азиз, ҳамин хел гуфтааст. хоб рақамошон мегафон аст. кадоми ки интересне ки бошад ҳамин мошин, метавонед тамос гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс сечка, светои сафед, пол объёмни простой. соли 26-1994 34 газ бензин, объём мотори 1.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳолати хуби техника. дӯстони азиз, мошина мегад омада аз пеш бинем, мегад баъд савдо мекунем. нархи мошин мега 35 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакенда. 35 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад дар назди капоти мошин. 4 та электропакет дошта ки элегансои простоя. дӯстони азиз, хоб рақамошон TCL аст. шахсоне ки маъқултон моша мехаред, маҳрамат занг занед ва лайка худи ҳозир гузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навори мо дар кадом соцсети, дар кадом сайте ки метавонед ҳамин силкаша подписааш кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузофи караван универсал, соли 26-1993 34 газ бензин, объём мотори 1.6 простой, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 2 та баллони пеш мега 9, 2 та баллони ақиб 70%, мотор мега 100%, 4 дискаҳои престиж ва светои демхали асфальтняй. нархи мошина мега 16 000 мегирем. мошин хари аниқ боша мега бо савдо мекунем. мошин баъдон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. 16 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб дорад. рақамошон аст. мегафон кор мекунад. шахсоне ки лозим бошад, маҳрамат занг занед, маълумотои пурраша аз худашон гиред. ва дӯстони азиз, аз кадом территория ки аз кадом мақсад, аз кадом шаҳр, аз кадом маркаи мошин ба шумо ки дар кор бошад, дар комментария нависед. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда.